ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст анами намудуе качакои аҷоибот хушрӯ мепурсем бисёриётон. ина духтаро мувофиқ талаби шумо ани хоҳарак оварда нархошон 260 сомон. духтаро диден дасташон чӣ украшаин дора, қадошон на калтай бадай на дарози бадай. ма рақамои савдогара мемонам, маълумоти бештарро низ ай савдогар мегирен. баъд духтарако ни куртдора овардагиан куртапоча ё ина духтаро яча мегирем нишонтие. духтарако нигоҳ кунем, пеш мо фақат халати холигиша навор мекардем. ҳозир халати брюкай духтаро чихе хушрӯаки необычняк. духтарако нархи ё чанде? 250 сомон. духтаро ина и киртагиёша и дарозаша духтаро у варианташ каротикай духтаро иам 250 ишам 250 сомон. духтарако байни модели омада ирам аҷибот хушрӯ ё чанде? иш 190 сомон. инош чӣ хоҳарҷон? 250 сомон. духтарако бамбукан духтарако чанг намегиран качествашон ҳам қахушрай версачиҳои духтаро новинка. пеш навор доштем 280 сомон буд дар мағозаи хоҳараки ман 250 сомона иамам хе 250 сомон. духтаро модели навай духтарако аҷоибот хушрӯ иш 220 сомон. духтарако баъд аҷа жемпракои новинка оварда ё чандиам 150 сомон. и вариантош духтарако иш чанд сомон жемпрча ангорка ина я ангорка 150 сомон. иёш дуойкан ки просто туникаи ғавса ина сета духтарако туникан ғавса какан ё чандин ина жемпри дарозчи духтарако ин жемпра бинед чиқад дароза ки хушра 250 сомон буда 250 сомон. духтарако баъд духтарако ним хеле шубора озмада иҷа фақат я расфеташа нишон метим размер доран то чанд пуша и размераш то 58 пуша размер доран. нархиш чанде? 800 сомон. духтаро бо ватсап шуда наисен адени сурат непартон ай 48 пуш то 58 пуш аста наршам беҳади ба дастрас. духтарако ина шубачакошон бо буда шубачао чанди ба 350 сомон. куртко чанди? куртко 350 ду тарафа духтарако 350 сомон беҳад дастрас нархошон ё стимаи шубдаи остинакошон. духтарако баъд аҷа бо хеле куркачакои бе остинаки хушрак дора. куркачо чанди? ина духтарако 150 сомон курткачо анам хеле плашофора мепурсем. духтаро ина даҷа буда ё чанди? 350 сомон. ни вариантош сета расфетка дора, размерош низ ҳастай. баъд духтарако ира бинед чихе хушракай эка кожа духтарако кардигани болоша и ҷудо-ҷудо аст свитер дора двойка 280 сомон. духтарако эка кожа ранги сиё ҳам дошта ини дар расфетка дигаш тагошонда свитер доран. духтарако баъд ни платьячошона бинед чихе хушраки необычный абая буда. духтаро ё чандиан? на 250 сомон. духтарако абая не хеле скромнякай сангакоша бинед аҷоиб хушрӯ бани кардиганошон омадагиай фендиошон. духтаро 250 сомон. ду тарафа то 56-58 пуша размер астан то 56-58 пуша размер доран. духтарако ба ҷода дуйкошон чанди? 190 сомон. ина мирия духтарако баъд ниё ҳаста. духтарако нигоҳ кунед ёшам хушрӯ ё чандиан? 200 сомон. иш чанд буд? ина 190 сомон. духтарако ина чанда? 200 сомон. духтарако туникай короче ишам необычный. куркачо чанде ина? ина 250 сомон. и дуйкачо чи 200 сомон. духтарако куртка ина 200 сомон. духтарако хад аҷа бо коржунка ҳарчи бисёрай. и дуйкачо чанде не боло? дуйко ҳамаш 190 сомон буда. духтарако иҷа да варианто чанд намуда. духтаро бо ватсап шуда нависен шумо да адели сурат непартиан мефаҳмем ки чера харидестен. и коржинко чанде? ё духтарако варианти боло ҳама 450 сомон. ина ма я обзор мекунам духтаро чизе да шумо махлай бо ватсап шуда нависен аделняк сурат мепартиан ба ҳазур мебинен. суроға бозори корвон аз тарафи тило бозор. духтарако байни чандум дар байни чанд мешавад? байни 7 то 8 9 қатор. духтаро ина духтарако диден 9 қатора нашоти даставка метавонед дар ватсапи савдогар нависен. духтаро